салом алейкум дӯстон бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. рӯзи ҳар як шумо ба хайр ва шодӣ бошад дӯстони азиз. ва дар навори имрӯза декоративка бародарои намехонара пони хезондем шпаклёвка шкату ҳамара масла тоза кардем, айнол рангш кардем, бадай ранг баъдан декоративиш задем. Потолоко краскаи сафед зем, потолокам ҷазир буд, ҳамара тоза кардем. хафакошам нав кем, хулоса пони ремонтш кардем. бисёриёт мегуфтем ки ҳамин декоратив мақсад шпаклёвка қати мезани замиша чизи свет кардан дар кор бародаро кадом свете ки шумо дар маъқуле метавонед замини ҳамин девора ҳамон свет бизанед, ай болош сафед бизанед, ё ки метавонед замини девора сафед кунед, ай болош дилхоз свети маъқули худтона декоративи тайёр кунед бизанед. дар як сатели 20 литра ман шпаклёвка мешавам, дар ҳамон 4 дона колера як қати клип ҳева медозам, баъдан декоративка мезанам. откосошам декоратив задагием, на уголокзанира тамом кунам, уголокҳои дар трезаша. иншоалло ки беҳтарин омадагиай. ҳисоби памяти телефон прибад беданаш бародаро тарзи коркардша навор кардаги нестам. иншоалло навораи оянда пасраса мекунем ки тарзи коркардашам навор кунем, пешкаши шумо мегардонем. ва бисёриёт чистовои навор меуфта, ина чистовои наворам иншоалло якта навор карда пешкаши ҳар як шумо мегардонем. фақат дастгира фаромӯш намекунем бародаром, лайкора мемонем ва дар канал обуна мешавем. видеоро дар имо ватсап ҳадиса кунем, беҳтарин мешавад. ва худованд нигаҳбон бошад ҳар як шуморо то навори ояндаи Сафархон ТВ.